Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 31 августи соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 30 дирам ва $100 1132 сомониву 32 дирам. Дар имрӯзанавормон 13 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. Бениҳоят мошинҳои аҷоиб ва нархҳошонам тенҷай. Барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, чӣ ба ки дастгирии шумо барои мо бениҳоят лозиме. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон рой кунед. Агар мошин гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели мошин шуморо дар кора. Любой намуд мошин, любой хели состояние қатӣ, любой хели нарх қатӣ ёфта метавонем бародаро, бо ҳамчун мо кредитам ёфта метавонем шумода. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Сар мекунем бародаро, якум мошини фурӯшӣ Saab 95 мебошад. Соли барориш 1997. Передний привод мебошад, 8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика, растаможка дорад. соҳибуш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор аст. Харидори аниқ занзана, нархаш ҳамагӣ 19 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. Лекин дӯстони гиромӣ, ман якум бори хали мошина дидестам. Кадоме дар бораи ҳамин мошино, ҳамин марка ягон маълумот дора, ҳатман дар комментария нависед. Opel Astra F, соли барориш 1995, кузов хэтчбек, передний привод, рангаш сабзай, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибуш мегӯяд ки мошин задагӣ, пусидагӣ надорад, чашкаош созай, моторош қати хадавош созай, баллоношам созай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Краскаш камтар безеб шудай савдо мешавад, лекин камтарак савдо мешавад, бисёр не. Илтимос беҳуда занг назанед, документош тамом шудай мутаассифона. Нархаш 25 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Ва дӯстони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки чӣ мошине ки дар имрӯзанавор шумо мебинед, ҳамашон дар шаҳри Душанбе ҷойгир ҳастанд. Агар шумо аз дигар шаҳру ноҳияҳо дар кор бошад, ҳатман дар комментария нависед, мо аз ҳамонҷа дастрас мекунем. Mazda 6, соли барориш 2006, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад, коробка передач автоматай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор ва коробка 100% сигнализатсия ва мошин қати пулт запуск мешава, акустикаи боз топовӣ дора. Хулас мошин нағза, документош то 25 майи соли 2022. Капризни нестай мошин, запчастиошам ҳаста, запчастиош уқа қиматам нест. Алишам мешава бо BMW E39, айболош сум дода мешавад. Нархи мошин 42 500 сомонӣ. Opel Zafira, соли барориш 1999, кузов универсал, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, як даст гаштагӣ, ҳуҷҷатош навай. Беҳуда занг назанед, нархаш ҳамагӣ 45 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Opel Astra G, соли барориш 2003, кузов хэтчбек, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад, механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор 1.6 инжектор, газ, Евро 4, мультирул, кондитсионер, ях мекна, 1 сола тонировка, 1 сола ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаста, хадавои кор надора. Мошин тупча, абмен сечка қати мешава. Нархаш 58 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад.
Volkswagen Caravelle соли барориш 2018, рангаш коричневия, минивэн, передний привод, 2 литр мотор, сӯришвориш дизелай, коробка передач механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документ ба тонировка 1 сола, тақрибан 8 литр расход топлива, алиш ба Prada 2 мешавад. Нархаш 342 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. Toyota Corolla соли барориш 2013, рангаш мокри асфальт мебошад, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯришвориш бензинай, коробкаш автомат, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 107 000 сомонӣ. Toyota Land Cruiser Prado соли 2007, полный привод, 4 литр мотор, сӯришвориш фақат бензин, коробка передач автомата. V6 мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бе камбудӣ, савдо назди мошинда, илтимос бекорчиҳо занг назанен, срочно фурӯхта мешавад, соҳибаш мега. Нархаш 178 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва бародаро нависен дар комментария фикротоно оиди ҳамин мошин. ман фикр мекунам яке аз беҳтарин мошин ба ҳисоб мерава ҳамин ва аз ҷиҳати цена качество бениҳоят варианти хубай. ВАЗ 2107 соли 2011 эхалишам будай, рости гап нафаҳмидам. Задний привод, 1.7 литр мотор, сӯришвориш бензин, коробкаш механика, кондитсионер, ҳуҷҷат 2 моҳа, ҳамаш навай ва нархаш 35 500 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. бародаро фикр мекунам нархаш бениҳоят баланде барои хали мошин. Lada Priora соли 2012, кузов хэтчбек, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯришвориш бензин, коробкаш механика, соҳибаш дастрочно пул дар корай, дар тонировка документҳо буд мешава, гидравлик, электропакет, центр замок, 4 баллон, нав, ходовой, губка, ҳамаш кадагиай. илтимос кадоме суми нақд надори, занг назад, тамошо набиё. нархаш 31 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. Chevrolet Matiz соли 2006, передний привод, 0.8 литр мотор, сӯришвориш бензин, коробкаш механика, мошин вагон а Европа, ҳуҷҷат 1 сола дора, дар ҳолати хуб қарор дорад, занг зане муомила мекунем мега соҳибаш. нархаш 37 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва наконец-то Mercedes C-чка соли 1999, задний привод, 1.8 литр мотор, сӯришвориш бензин ва газай, коробка передач бошад механика, мошин 100% ҳамаш қоидави, баллоно, пачка, ходовой нав, мотор, коробка гарантияи 7 моҳа доранд. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. Lexus RX 350 соли барориш 2008, передний привод, 3.5 литр мотор, сӯришвориш фақат бензина, коробка передач бошад автомат, вагон Япония, мошин дар ҳолати хуб мебошад, тонировка 1 сола, 4 баллон, пачка,
нархш 142000 сомонӣ мебошад бародаро. ва ин буд охирон мошини фурӯшӣ дар имрӯза навормон ва дӯстони гиромӣ аз шумо эҳтиромона хоҳиш дар каналмон подписатсия кунем бародаро. ин канал ҳоли гуфти гапон навай барои ҳамин модат дастгирии шумо бениҳоят лозимае. марҳамат, подписатсия кунед, лайк монед, дигар наворҳомона тамошо кунед. дар комментария ба ҳазур навесен чӣ хали мошини шуморо дар кора, кредит мефоратон, ай кадом шаҳр мефоратон, любой хел мошина мо шуморо дастрас карда бо ҳамун нархи гуфтагитон, бо ҳамун састаяне гуфтагитон пешниҳодтон мекунем. барои ҳамин дастгириро фаромӯш накунед. то боздид, барори кор шумо.